Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳар яке мо шуморо нигаҳбон боша. Бисёриҳо комментариҳои бениҳоят қабиҳ ҳам менависен, ҷанг ҷанҷол ҳам менависен. Аз сабаби оне ки мо, мисол бигирем, реперисҳоро мо мебарем ба хотири реклама. Аксарияти онҳо аудитория надоранд. Аудиторияи ман аз онҳо да баланда. Ман меҳтоҷ ба онҳо надорам. Оё дидем, ки ман дар видеои ҳамонҳо бошам ва реклама кунам корхонамо ё ки ҳиҷомаро ё дигар дигар? Не, яъне ҳамдигар фаҳмӣ мешавад. Ба ҳамон хотир баъзеҳош таклиф мекунем, яъне компанияҳои ҳаҷ ки мераванд, ҳамонҳо мебаранд, барои онҳо реклама мешавад. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ва чӣ гуфтани ҳастам? Ман эҳтиёҷ, алҳамдулилло, ба реклама, ба ниёз ба ягон кас надорам. То ин рӯза Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, яъне ман худам бардоштам, аудитория худам 300 000 кардам бе ёрдами ягон посторонний, бе ягон реклама, бе ягон чизи зиёдӣ. Аллоҳ кӯмакат мекунад дар ҳар куҷое ки бошӣ. Ва гуфта намона, иншоалло, бародарони азиз, дар шаҳри Душанбе ва ҳамчунон дар Екатеринбург ҳиҷома аксия рафтааст боло, Екатеринбург дар поён, бигем, номаш чи, субҳаналлоҳ, Душанбе Корвон Ситида ҳиҷома аксия рафтааст. Айни ҳол метавонем ки, иншоалло, занг бизанем ва ҷо макона бирен ва ҳамчунон доруҳои гиёҳӣ доранд. Худо нигаҳбонтон боша. Фи амониллоҳ. Ассалому алайкум.